салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Мерседес ҳастай бародаро, объёмни солиш 98, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объём 2.4, коробка механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. Мошин бародаро матоъ, коробка ходои 100%, 4 та баллони нав, 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия дора. қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нарша 70 000 сомон мега. хайдори аниқ боша бо муомила дора. касоне хайдор ҳастед, марҳамат рақамиро рӯи экран занг занед, маълумоти пурратара аз сабаби мошин дастрас кунед. мошин навбатӣ бародаро Nexia ҳастай бо нархи арзон, солаш 95, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро матоъ, коробка ходоиш мегасозад, 4 та баллони нав дора, ҳуҷҷатош бочидаган, сорошна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 11500 мега. хайдори аниқ боша биё мегабина бо савдо мешавад. касоне хайдор ҳастед, рақамиро рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат касоне ки дар кор боша, рақамиро рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошин навбатӣ бародаро BMW 5 Series ҳастай, солаш 98, сӯзишвори газ, бензин, кузов седан, объём 2, коробка механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро нахадҳои матоъ, коробка ходоиш 100% мега. маслаш нав алиш карданагай, ҳуҷҷати солона дора, тонировкарам дора, утилизатсиярам дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 47 мега. хайдори аниқ боша савдо мешавад. варианти алиширам ҳастай бародаро ки ба астраҷӣ ё ки лабухатӣ алиш мешавад. касоне мошинхар ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамиро рӯи экранда муроҷиат кунед. бародари азиз, эълони навбатӣ хонаи фурӯшида ҳастай. хона дорои 8 сотиқ замин, 4 дар хона, 2 хонаш ремонт тайёр бародаро медорои зиндагӣ мекунед, 2 хонаш ремонт надора. хонаҳо ҳамаш бародаро як размер ҳастанд, 6.5 да 3.5. гирди хона ҳамаш маҳкам, об совет дора, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% бародаро. наздикии хонада бародаро масҷид, мактаб, ки мағоза, ҳама чи ҳастай наздики хонада. нарша бародаро $62,000 гуфта истодай. хайдори аниқ боша бо мега савдои хуб мешавад. касоне хайдор бошед, рақамиро рӯи экранда муроҷиат кунед. эълони навбатӣ бародаро трактори фурӯшӣ ҳастай, солаш 90, ҳолаташ миёна ҳастай бародаро.
трактор қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод нашр 13 бо муомила дорад. Бародарони хайдор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед ва дастгири моро фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Бародароне ки мошин, хона, замин, квартира ҳастед, барои фурӯш ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. Эълони навбатиам бародаро Мерседес ҳастед, соли 98, сӯзи шориш газу бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошин бародаро состоянияш хуб аст, нақдҳо ҳамаш 100% кор мекунад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақша 56 гуфта шудаи, ягон мошинхаре ане боша мега биё ай пеш мошина бина ҳайкна маҳқул шавад, савдо мешавад назди мошинда. Бародароне ки хайдор ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти пурра ва нехтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд бародари якчандта мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.